Чанд намуд либос ҳаст, муаллима, дар инҷа? Мо 20 намуд тайёр кардем. Хуб, ин намунаҳош ки мебинем? Ҳамашон вай кардем, тайёр кардем аз ваи бобоимон, анъанаҳои қадим, ҳамоно тайёр кардем ки. Яъне тарҳи ҳамин либосҳоам худатон тайёр кардед ё намунаҳош пештара дидед? Ваёша, ҳамин широзчиҳошо гирифта, мо навоварӣ кардем, дарунашо бо худомон вай карда, навоварӣ кардем. Яъне пештар ҳамин хел либосҳо намунаҳош буд? Будааст. Ҳамба мо бо аз нав музейҳо, аз ваи сандуқҳои бобоомон ёфта, ҳамои мо аз нав бо нав коркард кардем. Муаллима, чӣ чизое ба назар гирифтед вақти ҳамин тарҳи либосҳои миллия сохтан? Мо бисёртар мато, матое ки ҳамин одам ба вай бошад, форам бошад, форам бошад, пахтагин, пахти тоза. Сони ҳамин чизоям ҳамаш чизе ки одам ба ваяш нест, дастдӯзӣ, ҳамаш меҳнати занон, ки ҳамин оянда занакобам, занобам кор шаваду ҳамнаи меҳнат карда. Ҳамин матои ҳамин либосҳо, матои ҳамин худиаст, истеҳсоли Тоҷикистон? Истеҳсоли Тоҷикистон, ҳамаш истеҳсол. Чӣ ном дорад мато? Чит аст? Вай чит нею, лавсан, акун лавсан. Лавсан. Хуб, омода кардед. Акун бисёртар хеломон ки ҳамин ваи тоҷикӣ аз нав зинда шавад, анъанаҳои миллӣ, ва ҳамин мардуми тоҷик бисёртар чизҳои миллӣ пӯшанд беҳтар, ҳам ва ё ба форам, ҳам ба ҳам ба зеб. Бисёр хуб. Мо писарои ҳамин университет ба овардем ва ё пӯшондем, ҳамашон маъқул шуд. Ҳамин хеле ва ё бошад. Сони мо ана ин навай кардем, инам худи вай ваяш ҳозира қадима даровардем, ин бисёр писаро маъқул шуд. Бале, шероваҳо дар гиребон боло. Мақсади асосимон якумаш вай ваи анъанаҳои миллиро зинда кардан, дуюмаш занҳо ба кор вай кардан, ҷойи корӣ бошад. Дар ин сех чанд нафар кор мекунед? Ҳозир мо шиш кас кор мекунем. Асосӣ ҳамин хел савол пайдо мешавад, ки мақсад доред, ки оянда ҳамин духти ҳамин либосҳои бараҳ монед ва харидорам ба назари шумо пайдо мешавад? Дар рӯзҳои мо бубинед, фақат чизҳои ба қавле муосир мепӯшад. Ба фикри ман, пайдо мешавад, барое ки ино ваи худомон дига хелози мисол мебиёранд, ваёи вай синтетика дакун. Бале, аз матои сунъӣ. Сунъӣ вай тамоман вай намешавад, ҳам касало бисёр, ҳам ин беҳтар ки ҳам бисёртар. Лекин писаро ҳам маъқул шуд, ано хелошон ки мо бисёртар ина роҳ бимонем. Ҳоли ҳозир фақат ҳамин тарҳҳо сохта истодед, лекин ба фурӯш ҳоли баровардед? Не, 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 ҳозир акун сохта истод. Худо хоҳад, мо ваёмон ҳастанд, дар ҷустуҷӯем ва мехоҳем, ки ҳамина ба фурӯш барорем.